Ина, духтарои хушрӯ, имрӯз манам рафтам, ойликома гирифтам, 21 579 сомонӣ. Духтаро, дидем, ин меҳнати як зани хонашин. Дар даруни хона шида чӣ кор кардам, духтаро? Фарзандома нигоҳ кардам, кори хонама кардам, плюс анава қадар пул кор кардам. Духтаро, ай компанияи Фаберлик ҳамаи шумоям метавонед, духтаро, ҳамхел пулои калона кор кунед. Чӣ орзуе ки доред, орзуотонро амалӣ мекунед. Духтаро, самое главное, ҳаракат кунед, фақат ба пеш ҳаракат кунед, иншаллоҳ, ҳамаш мешавад. Духтаро, дидем қопчаи пула, вале фақат 1 фоизиш буд. Ӯ пулои кори Фаберликай. Ӯ қапла шуморо просто ягон кастак намета. Ҳол мега, не, дурӯға, пули Фаберлик нест. Не, дар ҳақиқат пули Фаберликай. Агар ки кор карден, ай уда зиёдш мешен. И фақат бо оилики шогирди апай Мадина ҳай насамти худам. Ҳоле як фикр.